салом, шумо барномаи ману модарамро тамошо карда истодаед. Барнома аз 3 гурӯҳ иштирокчӣ ва 2 бахш иборат аст. дар ин намоиш мо бо чанд савол посухҳои модаронро бо ҷавобҳои кӯдакон муқоиса мекунем. дӯстони азиз, имрӯз дар барнома Анас ва модараш, дар гурӯҳи дуюм Хусраву модараш ва дар гурӯҳи сеюм Сорбон бо модараш иштирок мекунанд. биёед мебинем кани ки ғолиб меояд. писари шумо оё ором табиат аст? бале, ором табиат аст. бо хоҳараконаш бозӣ мекунад? албатта низ бозӣ мекунад. бозиҳои гуногун дорад. бозиҳои хеле хуб ҳамгӯя мешавад. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ба падараш ё ба шумо? албатта низ пайравӣ мекунад ба падараш. дили шуморо зуд ба даст меорад ё аз падарашро? дили ба фикрам падарашро, барое ки бо падараш бештар муносибат дорад. ӯ сергап аст? бале, сергап асту ва хеле шух аст. писарчаатон чолок аст? не, тамбал нест, чолок аст. бештар гапдарои кӣ аст? аз падарашро бештар мегирад, бештар аҳамият медиҳад гапҳои падарашро. ба падараш бештар ба гапи падараш кор мекунад бештар. зиёдтар кӯчаро дӯст медорад ё ин ки дар хона буданро? ба фикри ман ки дар хона буданро бештар дӯст медорад. аз ҳама бисёр киро дӯст медорад? ҳам манро, ҳам падарашро дӯст медорад. либосро бо хоҳиши кӣ ба бар мекунад? ба хоҳиши ман бештар. аввал маслиҳати маро мепурсад, баъд мегирад либосашро мепӯшад. оё шумо ором табиат ҳастед? ман ором табиатам. бо хоҳараконатон бозӣ мекунед? бале. бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ба падар ё ба модаратон? очаҷонам да. очаҷоншум ко. бештар дили модаратонро зуд ба даст меоред ё аз падаратонро? очам. шумо сергап ҳастед? ман сергап нестам. шумо чолок ҳастед? ман чолокам. бештар гапдарои кӣ ҳастед? ман бисёртар гапи падарамро мегирам. зиёдтар кӯчаро дӯст медоред ё ин ки дар хона буданро? дар берун бозӣ кардан. аз ҳама бисёр киро дӯст медоред? очама. либосро бо хоҳиши кӣ ба бар мекунед? ман ба хоҳиши худам мепӯшам. писари шумо оё ором табиат аст? ҳа, ӯ бисёр бачаи ором табиат аст. бо хоҳараконаш бозӣ мекунад? бале, бисёр бозӣ мекунад. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ба падараш ё ба шумо? ӯ зиёдтар ба ман пайравӣ мекунад. дили шуморо зуд ба даст меорад ё аз падарашро? аз манро. ӯ сергап аст? бале, хело сергап аст. писарчаатон чолок аст? бале, бисёр писари чолок аст. бештар гапдарои кӣ аст? бештар гапи маро мегирад. зиёдтар кӯчаро дӯст медорад ё ин ки дар хона буданро? хонаро бисёр меписандад. бештар дар хона аст. аз ҳама бисёр киро дӯст медорад? фикр мекунам маро бештар дӯст медорад. либосро бо хоҳиши кӣ ба бар мекунад? бо хоҳиши худаш. оё шумо ором табиат ҳастед? ман ором табиатам. бо хоҳараконатон бозӣ мекунед? албатта бозӣ мекунам. бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ба падар ё ба модаратон?
با مادرم خیانت شوم. бештар дили модаратонро зуд ба даст меоред ё аз падаратонро? چم. шумо сергап ҳастед? بله من سرگپ هستم. بسیار گاوزم. шумо чолок ҳастед? من بسیار چکون هستم. бештар гап дар рӯи кӣ ҳастед? آیا چمه؟ зиёдтар кӯчаро дӯст медоред ё ин ки дар хона буданро? در خونه بودند. аз ҳама бисёр киро дӯст медоред? و چمه؟ либосро бо хоҳиши кӣ ба бар мекунед? خواهش خودم. писари шумо оё ором табиат аст? писари ман шух аст, ором табиат нест. бо хоҳараконаш бозӣ мекунад? бале, бозӣ мекунад. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ба падараш ё ба шумо? бештар ба бобош. дили шуморо зуд ба даст меорад ё аз падарашро? дили маро. ӯ сергап аст? бале, писарчаатон чолок аст? чолок аст. бештар гап дар рӯи кӣ аст? аз манро. зиёдтар кӯчаро дӯст медорад ё ин ки дар хона буданро? кӯчаро. аз ҳама бисёр киро дӯст медорад? модарашро. ман. либосро бо хоҳиши кӣ ба бар мекунад? бо хоҳиши худаш. оё шумо ором табиат ҳастед? бо хоҳараконатон бозӣ мекунед? ها. бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ба падар ё ба модаратон? با بابام. бештар дили модаратонро зуд ба даст меоред ё аз падаратонро? مادرم. шумо сергап ҳастед? تا من شدتم. шумо чолок ҳастед? تنبلم. бештар гап дар рӯи кӣ ҳастед? دبی مادرم. зиёдтар кӯчаро дӯст медоред ё ин ки дар хона буданро? تو چرا دوست میدونم؟ аз ҳама бисёр киро дӯст медоред? مادرم. либосро бо хоҳиши кӣ ба бар мекунед? با خواهش خودم. офарин. инҷо даври аввали барнома ба анҷом мерасад. акнун биёед мебинем ба даври дуюм киро хат гиред. чунон ки мебинед, дар даври аввал посухҳои модари хусрав ва сорбон нисбат ба модари анас дуруст баромад. акнун дар даври дуюм мо санҷишро бо хусраву сорбон идома медиҳем. биёед мебинем кани дар ин давр холҳое ки зиёдшуда ғолиб мебарояд. шумо кадом фаслро дӯст медоред? زمستون رو. кадом меваро бештар дӯст медоред? بسیار بنان رو دوست میدارم. аз сабзавотҳо чӣ? پودینگ رو. бузчаи дӯстдоштаатон кадом аст? گربه رو تلوجان کنک رو دوست میدارم. ранги дӯстдоштаи шумо? سیاه. гӯш кардани мусиқиро дӯст медоред? ولی من موسیقی رو دوست میدارم. рақсиданро чӣ? حقدان رو هم دوست میدارم. барои шумо модаратон китоб мехонад? чанд афсона медонед? دوتو. масалан, تلق بزک. тӯҳфа карданро дӯст медоред ё тӯҳфа гирифтанро? من توفا گرفتن رو دوست میدارم. дӯсти беҳтарини шумо кист? علی محمد بیوسین. шириниро дӯст медоред? خیلی دوست میدارم. агар дуқан дошта бошед яктоашро ба хоҳаратон медиҳед? من میتیم خیلی دوزچم رو دوست میدارم. пеш аз хуб кардан дандонҳоятонро мешӯед? البته میشوام. шабона соати чанд хуб мекунед? ساعت 8 خواب میروم.
писаратон кадом фаслро дӯст медорад? замистонро, кадом меваро бештар дӯст медорад? банан, анор ва себро. аз сабзавотҳо чӣ? аз сабзавот бештар хӯрдани бодирингро дӯст медорад. бӯйчаи дӯстдоштаи писаратон кадом аст? писари ман гурба ва тангаҷамкунакро дӯст медорад ва бештар бо ҳамин бозичаҳо бозӣ мекунад. ранги дӯстдоштааш чӣ? сиёҳро дӯст медорад хусрав бештар. гӯш кардани мусиқиро дӯст медорад? бале, дӯст медорад. рақсиданро чӣ? рақсиданро бале, дӯст медорад. шумо барои фарзандатон китоб мехонед? бале, писаратон чанд афсона медонад? бисёр афсона медонад, лекин дуторо нақстар медонад. ӯ тӯҳфа карданро дӯст медорад ё тӯҳфа гирифтанро? гирифтанро дӯст медорад. дӯсти беҳтарини фарзандатон кист? али муҳаммад хусрав, али муҳаммад анушервон, ёсин. шириниро дӯст медорад? бале, агар ду қанд дошта бошад яктоашро ба хоҳараш медиҳад? бале, бисёр бачаи дилкушод аст, метиҳад. пеш аз хуб кардан дандонҳояшро мешӯяд? бале, ҳатман дасту рӯи дандонашро мешӯяд. писаратон шабона соати чанд хуб мекунад? шабона соати 8. шумо кадом фаслро дӯст медоред? ман чирамонро дӯст медонам. кадом меваро бештар дӯст медоред? табур дӯст медонам. аз сабзавотҳо чӣ? бодидин дӯст медонам. помидор дӯст медонам. бӯзчаи дӯстдоштаатон кадом аст? чирачи патур. ранги дӯстдоштаи шумо? сиёҳ. гӯш кардани мусиқиро дӯст медоред? ҳо, бале. рақсиданро чӣ? бале. барои шумо модаратон китоб мехонад? бале. бисёр мехонам. чанд афсона медонед? якта медонам. тӯҳфа карданро дӯст медоред ё тӯҳфа гирифтанро? тофадидинро дӯст медонам. дӯсти беҳтарини шумо кист? имро. шириниро дӯст медоред? ҳо. агар ду қанд дошта бошед яктоашро ба хоҳаратон медиҳед? бале. пеш аз хуб кардан дандонҳоятонро мешӯед? бале. шабона соати чанд хуб мекунед? соати 7 мерам. писаратон кадом фаслро дӯст медорад? зимистон, кадом меваро бештар дӯст медорад? анор, мандарин, нок. аз сабзавотҳо чӣ? бодиринг, бӯйчаи дӯстдоштаи писаратон кадом аст? шинячи патрул, ранги дӯстдоштааш чӣ? кабуд. гӯш кардани мусиқиро дӯст медорад? бале, бениҳоят дӯст медорад. рақсиданро чӣ? бале, дӯст медорад. шумо барои фарзандатон китоб мехонед? бале, мехонам. писаратон чанд афсона медонад? якта. ӯ тӯҳфа карданро дӯст медорад ё тӯҳфа гирифтанро? тӯҳфа гирифтанро. дӯсти беҳтарини фарзандатон кист? дӯсти беҳтарини писари ман бобояш мебошад аз боғча алёна. шириниро дӯст медорад? бале, дӯст медорад. агар ду қанд дошта бошад яктоашро ба хоҳараш медиҳад? бале, пеш аз хуб кардан дандонҳояшро мешӯяд? не. ҳо.
писаратон шабона соати чанд хуб мекунад? дер хоб меравад, соати 11. ساعت 7. бинандагони гиромӣ, инак даври дуюм низ ба анҷом расид. ана холҳои ҳосилшудаи иштирокчиён. фикр мекунем, ки хулосаатонро баровардед. албатта аз рӯи нақшаи пешниҳодшуда маълум гашт, ки дар намоиши имрӯза хусраву модараш ғолиб баромаданд. ман хело шод ҳастам, ки дар ин барнома иштирок намуда ғолиб омадем. ҳатто ман тасаввур намекардам, ки дар ин барнома мо ғолиб меоем, лекин ҳамроҳи хусрав мо ғолиб омадем. ба шабакаи Баҳористон сипоси бепоён ва миннатдории худро мерасонам. бинандагони азиз, албатта барнома намоиши қувваозмоӣ нест, танҳо санҷиши муқаррарӣ байни модару кӯдак аст. хайр, то боздид.